Портер кадомш хушрӯ боша, намонаде. Портер навбати вагон, вагон 2012, 772, 22, 11, сиар 133, 15 000 гуфтасян, 115 000. Хоб, рафтем салон. Намудаи обшивки тарафи шофёр, ду электропакет плюс переключатель, центрозамок. Намудои салон, намудои салон, спальник салон набудааст. Борт дароз, борта мепурсанд, ки дарози борт чанд қадар гуфта. Дарози борт мешавад 2,70, мешавад 3,15, яъне ки 3 метр 15 сан. Манин намудои торпеда, намудои кани. Так, штык прибора 71 ҳазору нишон додааст. Анҷа чӣ дорем мо? Анҷа обогрев боковинка, кондитсионер ҳаст, обогрев боковинка, кондитсионер ҳаст, обогрев сидений лекин нест. Намудои торпеда, намудои торпеда. Хуб, намудои балон, намудои балон, намудои балони пӯш. Ана. Ана. Намудои балони пушт, намудои балони пеш. Хуб, ман намудои обшивки тарафи пассажир, намудои салон. Ҳозир бо маълумотро такрор мекунем, маълумотро такрор кунем. Хуб, вагон 2012, сиарди 133, 772, 22, 11, 115 000 сум бо савдо мешавад. Рафтем ба портери дигар.